Ассалому алайкум, бародарои азиз. Сӯзакин, хубакин, саломатитон ҳама хуба, тинҷай бародаро, кору боро ҳама хуб, тинҷ иншоалло. Худованд соз бошен, тинҷ бошен. Бо ҳами Коля, бо ҳами Кали Рустам, Кали Клитер, бо ҳами кору бор, бо ози ози ҳама ҳамаро як сумондагиам бо СМ аяки СМ СМ Савик. Субҳоналлоҳ, кути мухана саби бо даромад дар инҷа. Э бамбар, ту беномус, СМ ту куя беномус, я даюси ту аква. Ту я даюс будӣ, даюс мемонӣ. Пати беномуси, даюси педофил. Э субҳоналлоҳ, бародаро, ман ҳайрони шумо мешавам. Ба худо, як Кали Рустам, шумо киро бовар кардесен дар ҳаёт? Салому алайкум. Алайкум ассалом, Исо, алайкум ассалом. Алайкум ассалом, бародаро, чӣ хеле созен, хубен, саломатӣ ҳама хуб, тинҷай бародаро. Чӣ гапай, брат? Э бародаро, бовар кар, ҳами соф мара ҳами тинҷим намонданда. Ҳай ман чӣ гуноҳ дорам дар ҳамин ҷо, ман ҳайронам. Ҳамин гуноҳи ман дар ҳамин ҷо чия? Э субҳоналлоҳ, чӣ гуноҳ дорам? Гуноҳи ман чӣ боша, бародаро? Ва алайкум ассалом, бародаро. Алҳамдулиллоҳ, раҳмат. Шумо хубен, тинҷен? Бобош, саги Коляро гӯш кардӣ? О, ман гӯш кардам, бародарҷон, гӯш кардам. И халқ девона шида. Э, не, халқ девона нашида, бародарҷон. Просто мардами мо чӣ ба бовар намекунанд? Субҳоналлоҳ, ман намедонам, бародаро, чӣ ба ҳақиқата намехоҳанд? Чӣ ба ҳақиқата намехоҳанд, бародарҷоно? Ман ба худо ҳайронам. Ман намедонам, бародарҷоно. Ва алайкум ассалом. Ҳақиқат рӯи об омадест, конечно, просто даиҷа ким киё виноватан? Не, не, нигаҳ кунед, да, бародарои азиз. Биен ҳами барои худтон як чиза бигирен, ки барои худтон, барои ман не, барои ҳеҷ кас не, бародарҷоно. Ман ина дар ҳаёт майли ина, ман як одами паст ина, ба гуфти шумо ина як одами паст. Не ки барои худтон бигирен, ки барои чӣ, бародарои азиз, вақт шуда ҳамин отай Коля, амаки Коля ҳамиё маро файрод кардан, ки биё, ту сум бите, мо айдимби бачамон боша, мо худмон меброремаш, мо худмон меброремаш, ана баъд мо аяқиби ту мешем, суми тура мегирем, метем. Бародаро, барои чӣ то инамин рӯз як таямиё мара занг назадан, ки лангари бачам, ту сумта гирифтӣ ё ки нагирифтӣ, чӣ хизмат кунем, дар киҷое бием, ҳамин суми тура бигирем, битем? Бародарҷоно, шумо барои чӣ ҳамин савола наметен? Э бача, фалон мекунаву одамеро, ки як рублша надода бошанд. Шумо, субҳоналло, ман намедонам, е мардам, ба худо қасам, як кали клитер биромада, весь мардуми тоҷика ҷанг андохтестай. Ӯ бадбахт аслан бигирем, тоҷикам нестай, весь мардуми тоҷика ҷанг андохтестай. Субҳоналло, ман намедонам, тоҷик ҳамин хел ҷанг меандоза, бародаро? Вай тоҷик нест, тоҷик ҷанг намеандоза, бародаро. Он ҳамуҷа мегам, ман фалон мекунам, беҳмадон мекунам. О, барои чӣ намеоен, ай пеш гап занен? Сабабш дар чие, ки ай пеш шумо наметонӣ сабдасен, биёен гап занен? Ма, бародаро, ҳайрони шумо мешавам, ба худо. Шумо чӣ хел ҳами ду парчугана бовар кардесен? Он ҳамуи ки оли намуиш ки гап зестай ку, мегам, ман фалону беҳмадон, ау ки нумша фуромӯш кардам, чӣ дорам, он ҳамун некрӯз, он ҳамун некрӯзаш ҳаромхӯре ту, Шамил, Шамил. Охи нигаҳ ки на ками Шамил ау дали на бе ман суратша бигирам. Пад ришиш ними қадар. Неужели ту як мардаки калон риш дорӣ, ту неужели ту ҳам хел мардак набошӣ, ки дар муқобили ман бибирой, бигӯӣ, ки биё иҷа, ман қайта гап занам, ё ки дар ҷои ман қайта гап занам, ман тура доказать кунам, ки ту ҳаромхӯрӣ? Шамил, ту як пидори да ҳаёт, ту як пидори да ҳаёт, ту як чорти да ҳаёт, ки ту вақт гап зада наметонӣ, фаҳмидӣ? Ина иш мега, охе, ман ҳам ту тара, ту чӣ хеле ки мара гуфтеза, ман дважды тара, дважды тара. Ман ба худо, бародаро, ҳайрони шумо мешавам. Шумо ки бача, як кали ҳарома шумо чӣ хел хестен, як кали ифлоса шумо хестен. Субҳоналло, эфири Эсем Шарипов бидром. Ман задагӣ нестам Эсем Шарипов тра. Кия ман эфири ӯ бидром? Вай кия худаш ман пеши ӯ бидром вообще? Субҳон, агар ту мардбача бошӣ, аёча ҳақорат намекунӣ. Субҳон, мардбача аёча ҳақорат намекунам, фаҳмидӣ? Ту мардбача бошӣ, меброи, хел занг мезанӣ, меброи, мегӯй дар ҷои ин ҳами душмонота ту мара дарун бикун, ман медонам тура чит бигӯм. Ба худо, ман ҳайронам. Субҳон алло, намедонам. Хай, ага ами хеле ами мардами моро ами соли 90 ами хеле карданда, ами ду хоини ҳаром ки даромад, иша ба иш гирифт, як секунда гирифт, ҷангшон дохт. Ин ами тариан зудбоварен, ами бисёро зудбовар ки ҳастен, даравда метавонандтон ки мағлубтон кунанд. Даравда метавонанд ки ами уговорить тон кунанд, бигӯянд ки всё, тамом, раҳ да шумо. Инами хеле, нами хеле. Ба худо, ҳайрон ами мардбачаҳот мешем. Ба худо, мардбача мегирен худтона, мегӯен мо мужик ем, да ҳаёт даромада дашном мақорат. Ман намедонам, ба худо, намедонам. Алҳамдулилло, бародаро, шумо хубен, тинҷин? Алҳамдулилло. Агар суми колияра ман хӯрда бошам, Аллоҳ лаънат кунад мара. Не ки агар ки ту ки туҳмат кунӣ, Аллоҳ лаънат кунад тура. Ма не, бача, ту саломатит соза. Ма ай кисаи худам колияра бурдам, сум додам. Шумо вообще саломатит соз аста? Ман тура гуфтаистам, ки то ҳол ман суми худма гирифтагӣ нестам. Ту як гапҳои гап зестай, ранги гулакҳо гап зестай. Хай, охир ин ами гапа гап зестай, наметавонӣ ту биёй дар муқобили ма гап занӣ, ами гапа наметавонӣ. Ино Рамазона, Рамазон чӣ мегӯянд, ино барои ёра душном кардан муҳим аст, пускай душмон кунанд. Просто ку, бародари азиз, ман ҳайронам, ки чӣ хел як падан алати ҳаром биромада гап задеста, шумо хестен, гӯшиш кестен. Якумш ки ҳамун колия дар ҳамун ҷа худаш гуфтеста, гап задеста, номи мара умуман вообще написа. Уҷа лангарӣ мега, лангарӣ намега, лангар мега. Ӯ як каси дигара гуфтеста, ӯ вообще як одами дигара гуфтеста. Якумш, баъзе толи мумкин ки мара хиёл кунед, ки ӯ мара гуфтеста боша, ӯ мара нагуфтеста, ӯ як одами дигара гуфтеста. Ӯ бародар хизматш карда, хай хестанам хелеш гуфтестана, намедонам. Ӯ ҳам айму ҳисора, айму ҳамсояҳошан, ҳамсояҳои худшан, аму лангариш меган, аму ҳамсояҳои худшан, аму ӯ одамои аму худшонанд. Не ки ман ҳайронем имрӯз барои чӣ ман гунаҳгорам, ман ҳайронам. Хай, ага ами хеле ами ҷура хубӣ ки кардӣ, боло бояд як туҳмат биёяд, бояд як чиз биёяд, намедонем. Салому алайкум, ина алайкум, ина ма дурӯғ мегӯм ки, брат? Не, саломат бошӣ, Шодиҷон, бародар. Просто ман, ба худо қасам, ман вообще гуноҳ надорам, бародар, вообще гуноҳ надорам, абсолютно гуноҳ надорам, абсолютно. Ман дар ми кор худма виноват ам намешуморам. Алҳамдулилло, ма аввалш ки ман назди Парвардигор тоза бошам. Иҷа иёеш ки чиз мекунанд, ма ино да вообще чиз надорам. Барои ино бадбахто душмон мекунанд, душмон мекаги, душмон мекунанд. Ман гуфтаистам ку, бародарои азиз, ҳамаи ва фардо рӯзи қиёмат ҳисоби асад дорад, фардо рӯзи қиёмат. Мардум гапи шуморо бовар кунем, ки гапи Муслим? Бародарҷон Муслим, ту мардбачаӣ, ту мардбачаи, Муслим. Ту метавонӣ ки любой ҷо, метавонӣ ки любой ҷо, любое время онашао бара ами. Ай лайв Москва ба ин лайв Москвара 2000 да мера. Як такси да мешинӣ барои хита фаҳмидан, барои хита фаҳмидан ту бихоҳӣ ки дар баробаре ки як каса гапи паст бигӯ ё ки як каса гапи баланд бизанӣ, ё ки ами сомневаться вообще аз дилат биброрӣ, бародари азиз, ҳеҷ гап надорад. 2000 як ҷо мехезӣ, меоӣ, мегӯӣ ки дар ҷои бародар биё вобихӯрем. Хоб, ина ман омадам. Меоӣ, мегӯӣ бародар, намиҷа чӣ хел шид, намиҷа чӣ хел шид. Дар кор шава, пешиҳо нав бачаш мерай. Ам бачаа ки узбеки ки бурдан заданаш, қавша кандан. Унам ура қавша кандан. Мерай, мебинӣ, бародар, мерай, ҳамаша мебинӣ. Баъд мегӯӣ ки о бобои лангаре, ба худо бибахш мара ки ман дар ҳаққи ту ҳамин фикри бад кардам, гунаҳгоров шудам. Ба худо қасам мегӯй, ба худо қасам мегӯй ки бародар, бибахш мара. Агар ҳамин гапа нагуфтӣ ку, бар падари ман наълат. Салому алайкум, бобои лангарӣ, ту бачаи хубӣ, лекин ту бачаи хубӣ, лекин хатогии калон ки ту бобоҷон дӯстӣ. Бародарҷон Сафаров Саид, дӯстӣ кардани ман қатъи бобоҷон и ягон бадиву хубии мара ишон намета, бародар. Нигаҳ, бобоҷон мара намега ки биё бирем, биё бирем ҳо науҷа ягон чиза дуздӣ кунем ё ки ягон каса биё бирем бизанем ё ки биё бирем ягон кори бад кунем. Охи нигаҳ ки ҳами Коля хча бачаи кӯча мегира, инаҳа Коля хча бачаи кӯча мегира. Бачаи кӯча бояд душном накуна. Бачаи кӯча мехеза, зани мардака душмон мекуна, айрӯи мардакӣ, вале дурун дабрава. Саволу ҷавоб дора ин чизо, бародаро, ин чизо ҷавобу савол дорам. Якта дуюмаш ки Коля мега ки, субҳоналло, Коля мега ки ба занша ҳиҷома карда, ба янгара ҳиҷома карда. Субҳоналло, нигаҳ кунен, ҳамин Коля мара занг зад буд, ҳамин масъалада ман қатиш гап зад. Ман ҳамура гуфтам ки э бача, наша о бара як ҷо худаш 100 000, 100 000 ай расход карданаш. Неужели 100 000 мардбача наёва? Неужели 100 000 мардбача наёва барои як корша пеш бурдан? А бача, тай гиҷо гап зестай? Барои 100 000 дорувоша айгиҷо харда овардай? Аяби саволо будан, дорувоша айгиҷо харда овардай? Ман гуфтам, бародар, гуфтам, а бача, ту чӣ хел, шумо чӣ хел кала қади кор намекунед? Ҳозир асри 21 а, мардакои хуб. Ҳозир мерай, аптекчи қади гап мезанӣ, аптекчи қати мерай, гап мезанӣ, ҳамин хел борид мета, ҳамин хел борид мета ки мега, ака, бира савдо кардан бигир. Мегад, мега, ака, бира савдо кардан бигир, пули мара бигир, роҳӣ кардан бигир. А бача, як чиза договор меган, як, субҳоналло, ман ҳайронам, ба худо қасам. Лангари, на самом деле ту гарени хизмат кардӣ, кардагии, брат, худованд ай розӣ бошад. Файзобод бародар, Алло баракат та, шери нар, худованд дар умру ҷонат баракат бута. Ма ба хотире ки дуои хуб кардӣ, дуои нек кардӣ дар ҳақмон, бародар. Аки хизмат ҳама мекуна, бародар, хизмат хитани мекунӣ. Мисол, ҳастам бародарое ки алҳамдулилло хизмат мекунанд, ҳама алҳамдулилло хизмат мекунанд, бародарҷон. Не ки ҳамин масъалаи рафтестай, ҳамин масъала бехи дар ҳаққи мо туҳматай. Ина нигаҳ кун, амиёе ки дашном мекунанд, амиёе ки чиз мекунанд, барои чӣ як барои худшон як чизе намегиранд ки биё бирем ҳами лангайра, биё инафку файродиш кунем, ай пеш гап занем ку, ҳами масъала чӣ хел шидагиай? Ба худо қасам, бародаро, ман тайёрам, 24 часа ман тайёрам, бародаро. Дар кор нест дашном ҳақорат кардан, дар кор нест як каса бад дидан. На бача, мо ҳами, субҳоналло, намедонам, чорта блогерем, чорта блогерем, иш қати иш мешапа, иш қати иш мешапа, иш қати иш мешапа, иш қати иш мешапа. Намемонанд ки дар ҳаққи як кас хизмат кунем. Нами чанд қашид разбор, разбор, разбор. Шумо худтон дидесен, ҳатто видеое ки бечораҳо ниёзманданд, даже наметонам партофта. Субҳоналло, намедонам, коршон фақат разбору нами кунковиву. Ман намедонам, бародарои азиз, дигар бовар кунед, намедонам чӣ бугум. И айрӯи мардакӣ неста. Модератори чӣ хеле модератор, модераторат монам бо Андрей модератори охи. Ба худо, ака, хизматотамо мебинем, Алло шоҳиди, акаҷон. Ту беҳтарини, Худованд дар умри фарзандат баракат диҳад. Саломат бошӣ, ака, саломат бошӣ, зинда бошӣ. Просто саросиба нашен. Як кас як навор ки кард, дарравӣ карда надроен, дарравӣ карда надроен, дашном ақрата нагирен, як тарафа набинен. Барои чӣ як тарафа даравда мебинен, баҳо метенед, тарафи дуюма намекем. Ҳамин кали Рустам кадом та гуфт ки э бачаҳо, биёен, ман дар фалон ҷоем, қатитон во бихӯрем, ки ҳамин бобои лангарира доказать мекунам ҳаромхӯриша. Бародаро, кадом вақт гуфт, кадом вақт гуфт, ки биёен, ман доказать мекунем, ки ҳамин мардак ҳаромхӯрай, мардак ҳақхӯрай, ҳамин мардак паданалат одамай, мардак инемихела. Кадом вақт, бародари азиз? Ягон вақт нагуфтай. Ин намега, и ӯ ҷуръат ҳам надора, бародаро. Просто хато мекунем. Ошибкаи вазмин мекунем, ошибкаи вазмин дар кор нест. Ман просто мегум тон, ки бародаро, рӯзи қиёмат ман қатъи шумо ҳисобу ҳасад мекунем, рӯзи қиёмат. Майра прик як бизай, Рустам бародар, майра прекрасно медонам, охе. Ма кайра прекрасно намедонам, аму дина рафтан фарёдиш кардан, ки биёи, мардак хуб хеса рафта даравда хчак рафта жаловать карда, ки мара ҳамтари угрожать м доранд. Ма намедонам, ба худо қасам, вай мардбача нест, мардбача. Ти як шайтони. Хоҷа садқаи ҳамин хоҷа, медони хоҷа кира мегӯянд? Садқаи ҳамин номи хоҷат кунад тура. Хак, ман ки шайтонам, ту мардбача нестӣ, ки биёи мара шайтонӣ ма обосновать кунӣ. А хоҷа саломат бош. Эсем Шарипов доказать кард. Эсем Шарипов чира доказать кард? Эсем Шарипов як хоинай, охе. Чира доказать кард? Чира доказать кард, ки дар эфириш мебурои, гап занид намемона, ҳамин хел? А доказать мекунад, ки мега ман мардбачаям, биёен, ман як ба як қатитон гап мезанам. Вақте эфириш мерай, овозта мекиша, вақте ки эфириш мерай, десе кас дигара медора. Эй, масъалаи монтаж, масъалаи хеле чизора шумо мара ишон натен. Шумо ҳеҷ чизора мара ишон натен. Шумо ки намедонен, ӯ гап мезана, овозаш паст мешава. И шумо и лапшора шумо бурен дар гӯши Эсем Шарипов бихонен, дар гӯши ман хонда наметонен ин чизора шумо. Барои ман нағз медонам, ман масъалаи монтажра шумо, ман мегӯм, ки бародаро, мара шумо ишон натен масъалаи монтажа. Биё, бародар, ссылка ра мемонем, ина Телеграм бидро, ина ман партофтум. Бародар, бидро, ссылка ра партофтум дар Телеграма, бидро, ина биё. Д блогера дида натоне, не д блогера, субҳоналло, қандтон афзанед, ва худо, қандтон афзанед. Мошенник Наҷибулло, хуб мекунам, мошенникӣ мекунам, хуб мекунам. Ин ту мардаки нашидӣ, ки биёи қатъи ма доказать м кунӣ. Хуб мекунем, ягон гап дорӣ? Ки тура ту ку надорӣ. Охи кай рутай шом мардак, ки ту бибро рутай. Ҳамаш, ҳамаш ина 100% доказать шид, ки сума хурдагиен шумо. Инеми мошине ки ҳай када рафтеси, айшоти Коля Тоҷик гирифтагӣ, падаланат, ай ба намедони, ҳаромхӯр. Ман мошини язнат ай кесам дар таксияе, мошини язнат ман дар Лангули, ай ба намедони, ҳаромхӯр. Ту ба ҳамун пуло мегирӣ, семья та мехӯронӣ, ай ба намедонӣ. 4 миллиона гирифта тақсим кардем, ҳаромхӯро. Хоҳари тараф гирам, тамом, дига ҳеҷ касам намекунам. Ман бигӣ хоҳари тараф. Ина доказать чӣ дохи, ина охи Коля, Коля худаш ба даҳани худаш гуфтеста, Коля ба даҳани худаш гуфтеста, ки сума лангули қати момагил хурдагия. Чӣ бо тасиё мекунӣ? Беномус, ҳамуҷа хуб гӯш кун, ки кадом лангарӣ мега. Э оқи падар, ту рутаи шом бите, мардаки. Ҳами якта лангули да ҳами Ютуб якта, ман ягонта дига. Падар, чат налат пати беномус, охи беномус. Беномусот наен иҷа. Мард бачаҳот биёен. Мард мардбачаи наи видеовызов қади бидро. Аввал ту мардбача бошӣ, рута буброри шомте, рута. Салом алейкум, ассалом бародар, сози хубе? Раҳмат ака, созим чинҷе? Алҳамдулилло, раҳмат. Шумо нағзем, хубем? Раҳмат ака. Кали Питер чӣ гуфтеста бубрума як видео бемаънӣ кард? Ҷура мо мардуми зудбоварем, ам хелем. Як бадбахт ки биромад, як кас ки гуфт, як бародармона мебирем, очаша душно мекунем, семияша дашно мақурат мекунем. Мо ҳам хелем ҷура. Не ки дасто пеши бар мардуми муҳоҷир, ҳазор раҳмат, Алло баракатон бита. Алло баракатон бита. Не ки фуромӯш накунем, ки як чиза рӯзи қиёмат меган, рӯзи ҳисобу ҳасад меган. Ҳасбуналлоҳ неъмат вакил. Ма сабр мекунем иншоалло ба амраи Худо. Худованд сабркунандагоро дӯст медорад. Иншааллоҳ биизниллоҳ пой ба торатам, даҳани барӯзаям, рӯзи қиёмат ман қати шумо, рӯзи қиёмат ман қати шумо ҳисобу ҳасад мекунам. Рӯзи қиёмат як мардбачаи диёф нашидем, ки биёен ай пеш гап занем. Як мардбачаат, ман дигар чӣ бигӯм? Ҳечи ака, просто фитна меандозанд, тамом. Фитна меандозанд ака, ҳеч чиё, тамом. Хай мекунад. Мардак эфир карда, эфирш рафти ба фикри ман тан нигоҳ доштум, рафти бо Ҳамин Марьям ҳамиҷа шу кофтеста, зангир нестӣ? Як Марьям ҳамиҷа шу кофтеста, мега шу кофтеста ҳамҷа нест, ягон ҷа ягон кас зангир нестай, бародаро. Ҳамин Марьям ҳамиҷа шу кофтеста. Чори накунен, комиш душмон мекуна. Чори накунен, ёра чори мекунӣ, бесавода фаҳмондан дар кори бесавод намефаҳма. Зангиро дӯстонавар дорен, ҳамин Марьям шу кофтестай. Ман як савол доштум худтонда ҳамин. Гап за, гап за ака. Як кали рустам ҳамин дина як Баланд гап за ака, баланд гап за метонӣ? Мегуфт, кали рустам як видео фирдод, ягон асос дорам видеош, як ду се запись монд. Чӣ хеле, чӣ хеле? Як ду запись монда дар Ҳоҷи Комрон. Ака, Ҳоҷи Комрон як ду запись мондай, ака, Ҳоҷи Комрон як ду запись мондай, уҷа номи ман нестай охи, бародарҷон. Ӯ Рустами Лангар мега, ӯ Лангар айсорай, комуд айсорен Лангар ҳастами хел. Охи, бесаводо намефаҳмам, бародари азиз. Ӯ одам қатъиам, ӯ одам гап дора, қатъиам ӯ одам бояд гап зана. Причём иҷа вақте ки Лангари меган, ҳамуҷа гуфтеста, ки бобои Лангари ни в чём не виноват, ман кор надорам ба ӯ, мега. Якта дуюмаш ки охи дар Ҳисор Лангар Лангар гуфтани ҷо аст. Ӯ мардак, ҳаму мардак ки аз муҷа ки ҳастай, ӯ ҳамура гап зестай, ки ҳами хели корбор. Ӯ мардак мега, ман доказать чӣ мекунам, ки ман ҳаромхӯр нестам? Причём иҷа ман бирам дигар одаморо ман бирам защищать кунам? Ман ба дигар одамо чӣ кор дорам? Е мардам буроян гапи хичона, кори хичона буроян гап зананд. Бачаи кӯчаан, бубурян ба бачаи кӯчагӣ кунанд. Бачаи кӯча вақте ки зан модар ҳақорат мекунад, ба кунаш ҷавоб мега. Ҳами хеле аст, брат, естественно, ҳами хеле аст. Пускай буброранаш ҷавоб биган. Оли ҷавоб меган, вақт соат мешавад, ки ҷавоб меган. Не ки уҷа ман нестам, бародаро. Ин мардум иҷа и баъзе бесаводаш хиёл мекунад, ки ӯ мара гуфтестай. Ӯ ман нестам дар уҷа, ӯ одам мара нагуфтестай даже. Фаҳмидам ака, просто куҷа номи ту набуда, причём Э, ҳами Коля, ба номи Худо қасам, я одами ни, э, ҳами Коля я одами неблагодарный одамай, бародар. Э, аташ онай друга харга передачка ш накаям, бобоҷон, блядь, гирифта рафта передачка ш карда. Ман, бобоҷон, ба Худо қасам, мефаҳмид, ман передачка куниша ку, ба номи Худо қасам, нигаҳ ки чӣ корш мекардам. Аташ передачка ш намекунам, бобоҷон, хеста рафта передачка ш карда рафта, пишоки парш карда, хеле гирифта роиш карда рафта. Мардак ҳамин хел мешава. Мардак як пиёла чоет бита, бояд як пиёла чоеша қадр кунӣ, фаҳмиди, ака? И беғарзай, и беғарзай ӯе ки била хестем, онаша харб гад, талбидем, зораву нола кардем, 3 миллиону 650 ҳазор ҷамъ кем, додемаш. Дар ин миннатдор нашид, дар як передачка миннатдор мешава, бародар? Не, ма гапи шуморо қабул кардам, просто ку Уҷа номи тра нагирифт, ахир дане ки тра ҳаромхӯр боварду пасида тра дававӣ кард. Ма барои ин гуфтам ки овозу чӣ ба пас меяд, бародар? Овозут беҳад пас меяд. Мегӯм ки ҳамун видеоро тамошо карда бошӣ, ахираш аввал тра ҳар гап гуфт, мақсад тра душмон карда ҳар гап гуфт ки иам виноват, иам хела, иам хела дане уҷа. Э бародар, ҳамун одам на дар аввал мара гуфтестай, на дар ахир мара гуфтестай. Ҳамура хушрӯ тамошо кунед шумо. Кали Рустам ама мегӯм, Кали Рустам тра ҳар гап гуфт. Кали Рустам, э бача, ту мехези як клитр фуча бовар мекунӣ, мара бовар намекунӣ, э мардаки хуб. Мақсад ки гап дар уҷа хоҷи дига гап гуфт, и патра добавить кард. Ман хеле Охи нигаҳ кун, а бача сурати язнаша намона ва якҷо видеош просмотр мегира. Охи э бачаи содаидат, э ту як бачаи сода, э сурати язнаша намона ва якҷо просмотр мегира. Ай куҷо, ина мара бугӯ? Намедонам ака, просто ман хостум, гуфтум амир гапа бифаҳмам ки пат бо тра. Охи на, нигаҳ ки шерина, нигаҳ ки ман як гап мегум тра. Ҳами кал инеми бадбахто қатиш будастан, бурдан маҳкамаш, бурдан маҳкамаш кардан. Ҳамино чӣ ба хизматш накардана, ҳами хизматш накардани хестан ин хели корора кардан. Оли наву қанчиқиш гап зестай, наву ман намедонам кира намёк додестай, ман медонам ӯ кира намёк додестай. Ӯ додари наву Комрона намёк додестай, унаву банги дигааш я банги ай ку, ӯ банги хчашонд. Оли ман видео мекунам, ӯ бангира суратша дастоват мекунем, мемонамаш. Унаву некрӯзи ширкак билад, унаву некрӯзи банги, ӯ я банги ай, ӯ я банги ай. Нигаҳ ки да, ӯ мара нагуфтестай, ӯ наму Абдуҷаббора гуфтестай, Абдуҷаббора гуфтестай. Абдуҷаббор шани ман мегӯм ки мардак нестай. Абдуҷаббор шани мардак нест, Колия шани мардак нест, ягон таш мардак нестай, ягон таш, бародар. Барое ки ман мардбачавори бировардам, 1 800 000 хеле бировардам, додам. Ата ҳами зора кард ки кори бача мембра, бачаҷон, илтимос, кори бача мембра, кори мара бид. Гуфтум майли. Ман мардбачавори бировардам, додам. Ака, ина 6 моҳ мешава, як таями мара намега ки ака, дар ҷое ку ҳами сумта гирифтай, нагирифтай, биё бирем ҳами сума бигирем. Барои чӣ, бародар? Хизматҳои хубот. Тани хизматҳои хубам, ҳазор раҳмат. Айнаи мардум намефаҳма, шеринар, инаи шумо намефаҳма, ин ино намефаҳмам. Бародарҷон, ман бояд чӣ кор кунам? Ман бояд бихезам, нерви чит кунам, бихезам, дод бизанам, бигум: э мардум, шумо мара боварим кунед. Намешава жекӯи хеле сага маҷбур бурда шикор мешава, намешава, бародар. Одамиш боварат мекуна, боварат мекуна, боварат намекуна, гапша гуфта рафтан мегира. Ман чӣ бугум дига, шеринар? Кукомаш биромад айми блогеро, кадомаш, кадомаш, э бародар, кадомаш биромад бига ки хизмати калона бобои Лангарӣ кагиай? Ягон кас каги нестай. Ки ҳами бечора набуд, дарми дурун хуш набуд, ягон чиз набуд, бо хес мардакӣ кард, аташ кинди киси назад ки ман ҳуиш мекунам. Ҳеч ҳуиш кар натонист, ака, наме ҳуиш кар намешава, намешава. Ман гаптон мегум, кадомед ки тамошо накардаем, бародаром, бидроен ҳамин рӯз прямой эфири оз, як минут, ака, як минут, ака, прямой эфири Бобоҷон. Дар прямой эфири Бобоҷон атай ҳаму дар ҳамуҷа гап зестай, оташа ишо наметара, дар ҳамуҷа гап задестай. Отай ҳаму худаш дар ҳамуҷа чӣ мега, бародарои азиз? Ҳамаш дар ҳамуҷа ӯ бачаки узбек чӣ мега, чӣ хел бурдан заданаш, чӣ хел бела доданаш ки қаврта бикан, чӣ хел очайра занг зада ки бачата зинда гур мекунем. Ҳамаи ҳамёра ҷурам бача худаш нақл кесай дар ҳамуҷа. Бидрен, гӯшиш кунед. Чӣ мара шумо медорен, айма гап мегирен, айма чиз мекунен ки ана иҷаш чӣ хеле буд, ана уҷаш хеле. Бидрен, ҳақиқата бибинед. Барои чи? Э, ба худо қасам, саломат бошед, мардуми сарбаланди тоҷики ма, зинда бошен. Гап за, акаҷон. Лекин ҳамҷа телегари ябдро, телеграм ями дабдро. Боло дар телеграма, бародарҷоно, пас ҳам бародар метонем ки бибурен, проблема не, сад ҷони худо. Инам хеле, ака. Эй. Аҳамият нате. Хейтерора гуфти, бобоҷон, аҳамият нате. Не, аки просто аламат мекуна, бародар, нигаҳ ки просто аламат мекуна, ки субҳон алло, наход барои як чорт бихезен, як бародаре ки як бародартона бихезен, чиз кине, як бародаре ки дар бартона доим бихезен, набаша бировардан, ду се занака бировардан, ҳаромхӯрам гуфтан, хаб кардем, истодем, бародаро, хаб каги истодагие, мегем, алло ҳидоятшон куна. Э, ҷура, номи чия, ака? Мурод. Акай Мурод, қасам ба алло, фуромӯш наки, бародар, ҳазор меҳнат мекунӣ, ҳазор заҳмат мекашӣ, ҳазор ҷамъш мекунӣ, мега худаш мурду занаш бо дигарон хӯрд. Ҳамин хел аст? Ҳазор мезанӣ, ҳазор ис мекунӣ, бародар, фаромӯш накун, ки назди аллоҳ ҷавоб мегӯӣ. Ман сағирае нестам, ки номус ма, виҷдон ма ба сум бифурӯшам. Ман хеле сағира нестам, бародар, барои ҳам қадар вақту соат дорам, бародар. Нами комментария нависора мегум, охи бизбиз меган, това кам, худо бобру. Намеоям, биган ки бобои лангари дар ҷои мо ба пешта биёем, чиба намеган, не, ака? Э, ака, ина ман дар Москваям, ака, ина ман дар Москваям, дар Москва ягон гап нест, ба худо қасам, 100% ай бубурем, фир бигардем, 100% дар Москва фир гаштесам, ягон гап нестай. Амирам гуфтум, ба қайд бигирим бародарое ки масалан баъзеш метарсанд барои фиргаштан, 100% ҳама тенҷа. Нигаҳ кунам, бибро, ҳами галаструкта чётко бибанд, туфличота крем кун, солидный ки бибро, бигард, ягон каса аҳамият нате, ягон каса гӯш накун. Яки бародарҷи натиса, ки барои чиам бародарои хид монанд, субҳоналло, таҳмат мекунанд. Аки хай, ҷангал бехук намешавад. Дар як мебурорам, гап бисом, марам бо буз мебурорам, як ҳисоби бесаводия охи. Биё, ҳами акай Фирдавс абурорем, биё. Эриш, эриш мара доб ки ман риш нестам, ман ном дорам ку. Акай Фирдавс, биё ку, акай Фирдавс, бубро. Шумо чӣ ба чёрный мекунед? Не, бачо, чёрный накунен. А бача мардак нависонда, э, риш монаш, хай, мара риш буга, мардак боша, ном мегира. И уже биздилиша маълум кестай, уже биздилиша маълум кестай. Чёрный накунен, ки ай модераторо ҳамата пошёл вон мекунам. Чёрный накунен, мон монешон биган, а бача монен биган, накунен чёрный. Барои чӣ чёрный мекунен? А бача, Парвардигор барои бандаҳош дузах офаридай, биҳишт офаридай. Абача, шумо қарор бишинен, аз худо битарсен. Аллоҳ дузах офаридай, биҳишт офаридай. Абача, мо дузахраваш выбор кина роша, накунешун, монешун. Ай. Худо аямита нагла мега, даришит бугум, астағфирулло. Бача, монеш буга, ма алҳамдулилло монеш буга, монеш ҳаму дариши ма бугоя, монеш дариши ма гӯида мешава ки, е бача, субҳоналло, шумо бесин, фикр кунед, бачаҳои хушрӯ, моненш буга, мон ҳаму дариши ма бугоя, моненш ҳаму очай мара душмон куна, моненаш. Добавить мекунӣ ҳамҷа. Ин беномусия, беғайратия, бародарҷон, беномусию беғайратӣ. Хоб, бародар, майли, гап неста, биё, добуш кунем. Хоб, биё ку, бародар, ку, биё, барои раҳ да ман ҷом да расидам, як ҷо бояд бидром. Салому алейкум, акай Рангари, сози хуби, саломатӣ, бародар, алҳамдулилло, алҳамдулилло, бародарҷон, шумо хубен, тинҷин? Алҳамдулилло, худоро шукр, гуфтем ку акай Рангари қати гап занем. Саломат бошӣ, бародарҷон, алло бараката, зинда бошӣ. Бор бору созай, тинҷай, охи, падару модар чӣ хел? Алҳамдулилло, худоро шукр, ака, алҳамдулилло. Шумо хубен, тинҷин? Меша, худоро шукр. Ака, саломат бошӣ. Ягон сухан мондорӣ, ака, ягон гап мондорӣ? Ягон сухан надорам. Саломат бошӣ, бародар. Иншолло, иншолло, хеле бугӯи хел суҳбат кардан, иншолло, бо мо эфир мекунем, суҳбат мекунем, может, ягон ягон гапе чӣ дора. Хоб, бародар. Гап нест. Узри зиёд, ака, гап нест. Ман наметавонам киштам. Ай Қирған. Қурғонтепа. Қирған ба пеш, зинда бошӣ, гап нест, брат. Тоҷикистон ба пеш. Зинда бошед. Салом алейкум. Ассалом алейкум. Ассалом ака, сози, хубе? Алейкум. Шукр, шукр, хуб, саломати акот, хуб. Алҳамдулиллоҳ, худоро шукр ака. Шумо нағзед, хубе? Мондаҳои рамазонӣ. Саломат бошед ака, шумо да муборак шава. Раҳмат. Ман як гап мегум, қабул кунӣ, мекунӣ, қабул накунӣ, ҳаволат бар худо. Гап за, акаҷон. Ҳамин аввало ҳурмат мекардам, та вақтҳои ахир ҳурмат камтар бурумасодӣ, як камбудид кардӣ. Хуб. Ҳамин дар эфир ки чӣ менависадта, ки чӣ наменависадта, уя тоқат мекунӣ. Дар комментария, комментарияда ки чӣ менависад, уя тоқат мекунӣ. Ман пушти ӯ намегирам. Дар эфир, илтимос, барои чӣ ки ҳамамо фарзанд дорем, ба фикрам ту айма майдаӣ, ҳамамо фарзанд дорем. Дар рӯи ютубам баъд худша қапа, ҳамо ҳақоротҳое кӯшиш кун, давай накун эфирда. Ака, овоза часпидаеста. Мегум, комментария менависанд, ки тамоми ҳақората мехонам, комментарио тамоми ҳақората мекунанд. Вақте ки ту бояд тоқат кунӣ, ту аку, ман намедонам, ман имрӯз акаи Бобоҷон кади прямой эфир гап задам. Дар эфир ту ҳақорат накун, ки ҳамамон фарзанд дорем. Ҳозир кӯдакҳои ёш ҳама дар рӯи ютуба медуранд, тамошо мекунанд, аммо ҳақоратҳои ахирон мекунӣ. Медонам, одам заводить мешавад, ки худша контроль карда наметавонад. Ҳамо ҳақоратҳои дар эфир накун. То есть худат мегӯӣ, ки мара дашном ҳақорат кунанд, ма дашномшо накунам, хел ака? Дар эфир накун, барои ки эфира ҳама тамошо мекунанд. Яъне ки худат гуфтанӣ, ки мара дашном ҳақорат кунанд, ма ҳақоратшо накунам, хел ака? Ҳаволаша бар худо. Ва ӯ одаме ки туя ҳақорат мекунад ку, ӯ мардак нест. Якумуш ки ӯ мардак не, мардаки хеле ҳақорат намекунад, наменависад. Вақте ки кад, ҳаволаша бар худо спор. Гӯ ки кадомет ки гап дорӣ, биё фалон ҷо, биё, мана номеро тамон. Мисол, дар эфир просто ина тамоми вай тамошо мекунад. Ман ӯ рӯз тамошо кардам, ман кӯдаком қати ҳама дар Россияи мо тамошо доштам, ба гирифтам рес. Бобоҷон, ту ҳам айма майдаи, гуфти гапҳои камтар ваям заводить шуд. Ман куштум, буромадум. Охи ман бисёр тамошо мекунам шумоя. Мана ӯ рӯз ёфт, гум шуд ва ӯ доказать карда натонист. Буйгӯ ихлосум гашт. Мисол, ҳақораткунӣ накунед. Ака. Лаба, лаба. Ҳамин медроянд, мегӯянд, ки очата фалон кунем, дар қаври очат фалон кунем, дар гроби очат фалон кунем, гулаки говарагита фалон кунем, мегӯянд. Ҳам хеле душмон мекунанд, ака. Ҳамино да ман хаб кунем, ҳичо нагум, ака? Не, аку, ту гуфтани ту кади, ту гуфтани ту кади ку, ту просто дар зрители туя ҳама мебинад, туя ҳама мебинад. А ӯ комментарие ки ӯ менависанд, ӯя ҳама намебинад. Ман мефаҳмам, ҳа, маям заводить мешавам, вақте ки и хеле як кас гав занад. Агар ман ёвум, вая медонам чӣ кор кунам. Ман и хел мисол на ки дар эфир туя ҳама мебинад, худ тавай мекунӣ бо барои медонам, ҳа, обидная и гапҳои туя, ман 100% ман тасдиқ мекунам. На ки дар эфир ҳақорат ту даваю ответ, ту прямой туя ҳама мебинад ку, зритель ҳама мебинад туя. Анаминаш баъд мисол камтар не тоя. Охи ман мефаҳмам, ҳа, ҳама одаме ту дар тагаш нависон, гу ки мардаки ки чи, ту биё фалон ҷо, биё, мисол, ха, кози ҳамкори нанавис. Наки дар эфир ман просто қабул кунӣ мекунӣ, накунӣ ҳеҷ гап, туя ҳама мебинад. Иншолло, ислоҳ мекунем, иншолло, ислоҳ. Просто шумрӯ месӣ дар пеш, мисол, кӯдакҳо тамошо мекунанд. Мана ӯ рӯз вай кардам, кӯдаком дар пешам будам, ман тамошо кистам, ҳам мотона тамошо кистода будам. Айдам дарав куштом, буромадам. Ҳама медонад, ки ту лангарӣ, кӯдакҳоям медонад, ту лангарӣ. Айдаҳани ту ҳам хеле гап русад дар эфир. Майла, ӯ ки чӣ гуфт, ӯ ҳаволаша бар худо супор. Ман фаҳмидам, ака, саломат бошӣ, гап нест, кӯшиш мекунем, ака, иншолло. Ака овозаш часпидаста. Овоз ҳақорат мекунад ӯ марда. Агар илоҳи кам ту хатокорам бошӣ, хатокорро набояд ки модараш ҳақорат кунанд. Ин айрӯи қонун намешавад. Барои ки ҳама модар дорад, ҳама зан дорад, ҳама фарзанд дорад. Ҳамин просто ҳақората камтар дар эфир худотона қапе, камтар эҳтиёт. Хоб ака, саломат бошед. Охир на бадбахти беномусш нависонда ки барои ҳақорат кардан асабот вайрон мешава, бара гулакота нигаҳ кун, субҳоналлоҳ. Охир беномус, паҳати беномус ба ҷое бугӯй ки ҳақорат накунен, ба ҷои як сухани хуб бугӯй, паҳат бо те хеле гап мезанӣ. Охир ами рафтани ма барои бахиле, барои бахил, ту бахиле, ту паҳат ай бахилита намедонӣ ки чӣ кор кунӣ. Ду блогера дида натон, мурданат беэътибори мард. Салом алейкум. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом бародар. Акай Лангари, як чӣ пурсман шумо. Кабза бародарҷон. Ами акай Дибек агарани ҳурмат мекардем, ака баъде ки мебуро СМ Шарифа чӣ ба ҳамуҷа маҷбур мекуна ҳавая ки ту типа хоинора мешиносию ту ихали ту ухали. Ман дар Идибек пахожум бародар. Абшер надорен? Ҳа? Абшерни қатъи акай Идибек надорен? Мақсад салом алейк, салом алейк ҳастем. Хел салом алейк, салом алейк. Ман хати хитам бибину салом алейк мекунам бародар, а? Аммо просто гуфтам амира фаҳмам бар ай чӣ сабаб маҷбур мекунам СМ Шариф. Барои ки рафторош ҳамус не барои ҳам қадар. Рафторои СМ Шарипов? Ва. Ягон гапи лишний нагуфтае ку? Ох, ягон гапи лишний нагуфта, ягон гапи чӣ назада, шумо чӣ нагуфта, ман намедонам, ман эфири вора ман до конца тамошоам кагиам нестам. Ҳамин недавно ҳамин видео якай Дибека тамошо доштум, рости гап ҳамун прямой эфири аввал буромад, прямой эфир бегум. Ҳамун видеошон буромад, тамошо кардам. Ҳамун СМ Шарипов маҷбур мекунад ки короче тавая мешиносӣ, сезан талоқ қасам ки твоёро намешиносӣ. Ман гуфтам чӣ ба маҷбурш кардаста бошад? Намедонам бародар. Ҳамин ха гап доштӣ бародар? Оҳо ака, хоб ака, раҳмат. Хоб, саломат бош бародар. Салому алейкум. Салому алейкум, ака, хубӣ? Ва алейкум ассалом. Алҳамдулиллоҳ. Нази бародар, хубӣ, тинҷӣ, саломатӣ хубе? Мешава, шукронаи Худо. Чӣ ҳол дорӣ, ака? Алҳамдулиллоҳ, Худоро шукр, ака. Шумо хубен? Кор бурама хуб, тинҷ? Мешава, ака, шукронаи Худо, соз, тинҷ. Саломат бошед. Саломат бошед. Зеби ҳоҷигӣ дорӣ, кай ҳаҷ мерай? Ту ки рафтӣ? Не, иншолло ба амраи Худо мерам, иншолло. Ам кадоми чӣ гапит мега, ту акам по-братски хоҳиш, ма ай чи, ай Муминободам агар бидонӣ. Ҳама чизотро тамошо мекунам, гуфти ҳамун рӯзҳо ки нафиг нада, ҳами бисёр нерви чид нака кайлангари. Ҳамун чӣ чизе меган, мегӯй дар гапот, мегӯй ки ман ба Худо месупорам, бо итои нерви чид мекунӣ. Хай ҳам астағфирулло ки нерви чид накун, нобчон. Нигаҳ када ака, ман мегӯям ки як тиш беақлаям иҷа, ду тиш беақлаям иҷа. Неужели ҳами як бародар та бихези бигӯй ки гулакта фалон мекунам? Не, хай ко ҳо, даруд гуфта наметавона ку мисол, худат прекрасно намедонӣ, ҳам бия даруд намега. Ҳаёт шуда намега даруд. Уҷа ба чӣ кунам, бародаро агар бошам, бидрошо, ман ҳеҷ гуфтае набудам, барои ҳамин иногда нерви чид мекунӣ, барои саломат, барои саломатӣ гуфтам. Зинда бош ака, беҳтарин сухан кардӣ. Зинда бош ака. Хоб, Худо нигаҳбон. Хоб ака. Хоб, до салом гу бародаро. Хоб, майли. Саломат бош ака. Зинда бош ака. Юсуф ҳамун Юсуфи, Юсуфи гумгаштаӣ? Юсуф ҳамун Юсуфи гумгаштаӣ? Салом алайкум, ака. Салом алайкум, бародар. Чӣ ба нашлеса вардошта, бародаро? Лангари аҳамият нате, браҷон, бисёрш гулакҳои рихан. Ин гулакҳои рих хати ман иншоалло ба амри Худо рӯзи қиёмат. Паси экран дашном мекунанд, менависонанд рӯзи қиёмат иншоалло, бародар, иншоалло. Салому алайкум. Салому алайкум, бародар. Лангари пули колияро дар шикам бида андохту чӣ хел дилишид? Хуб кардам. Хуб кардам, хӯрдамаш. Эҳе, о сумгира ку. Сумгира медонанд чӣ кор кунанд. Эҳе. Хуб кардам, гирифтам. Ягон гап дорӣ? Бародаро, ман зангам задистам, бро. Хуб кардам, хӯрдам, хуб кардам. Лоха ёфтам, сумша хӯрдам. Лоха ёфтам, сумша хӯрдам. Салом алайкум. Салом алайкум. Хеле бобои лангари. Алҳамдулиллоҳ, худо шукр. Коро хуб те? Чӣ беда гашта? Чира? Навшти барам. Ҷебак ман. Ҷебаки барам дахай. Алҳамдулиллоҳ, хуб тенҷи. Яки дурам да эфир буди, ма гуфтум, бе гуфтум бобои лангар. Дина медурам гуфтум бор ҳам ба ҷоган. Рустами Лангари мега ӯ кия ё хана диди шеринар бе номша бигирам. Садрдин ака диди, бародар. Э ҷаи бесаводо намефаҳманд. Нуҷа Рустами Лангари мега Лангари ӯ Рустами Лангари гуфтесан ё мара гуфтесан, бесаводо намефаҳманд охи. Барои бесаводам бесавод. Бесаводан ино. И ҷами пули колияра хӯрдӣ, пули колияра хеле кардӣ, бародаро. Ино бесавод ки аслан намефаҳманд. Агар не, эҳе, пули колия дар дасти отай колия. Пули колия дар дасти отай колия. Эҳе, ӯ сумхӯра ку, ба номи Худо қасам, медонӣ чӣ кор мекунам? Ҳаромхӯро хуб кардам, хӯрдам. Ҳамин лоха ки ёфтум, сумша мехӯрем. Ягон гап дорӣ? Ту лох бошӣ, айби ма чӣ? Ту лох бошӣ, ту ҳаққи худта соҳиб набошӣ, айби ма чӣ? Ман чӣ гунаҳгорам дар миҷа? Аҷара ҳуҷурш мекунем. О, ина ин шерои нара нигаҳ ки мега ошуд шава. Ҳазор раҳмат, куҷо дай я 5000 шатра партом бра ифтор кунӣ? Дар куҷои? Дар куҷои шер наря ту як карта парто партон бра як бра ҳисоби ма як я чӣ ки ифтор ки бега ҳисоби колия. Да моҳи шарифи Рамазон бобои лангари. О, ҳа бачаҳо, ҳамин ҳисоби ма бра як я ифтор ки ҳеҷ гап надора. Хеле бобош дига сози саломат. Нест, ина мегум як номри картам. Э, нест, мегум як номри картам бинавис ҳамҷа ягон дай нароӣ кунем бра як ҳисоби ма ифтор ки намепартоянд. Чӣ кор кунем ина шерина? Айда мардаки дига мешава. Ҳаромхӯр. Хуб мекунам. Хуб мекунам. Хуб мекунам. Хеле ба худо ку инсоф имон надора, бовар мекунам, ҳамин хел аққурат мекунам ки ба худо намедонам ҳар до қиёмат ҷавоб мекунам. Парто, ба худо парто, оз ами ужни ту 1000 рубл мешава. Парто ман картата парто дар оед кунам брабза. Парто бача. И сагеру. Бала парто номрота холмрод парто номрои картата шеринат парто. Шерина худо нигаҳбонтон бошад. Я дурун медром, хай бибром, ки может эфир кунам, набром, ҳеч таваккалтон ба худо. Худо нигаҳбонтон бошад. Агар ҳаққи як каса хӯрда бошам, Аллоҳи меҳрубон хори и дунё ва ӯ дунём кунам. Ман дигар намедонам, бародаро, намефаҳмидагиш намефаҳмам. Худо нигаҳбонтон. Одамое ки тӯҳмат мекунад ку, одамое Аллоҳ ҳидоятшон кунад. Шернар, Аллоҳ ҳидоятшон кунад. Ҳазор раҳмат калом ака. Аллоҳ ҳидоятшон кунад. Ман нахӯрдам, ман эҳтиёҷ ба суми ниёзмандам надорам, алҳамдулиллоҳ. Ман эҳтиёҷ ба суми ниёзманд надорам, алҳамдулиллоҳ. Ман дорам ба хидмат. Ҳо, нами инами ина инами здани хидма инами. Унам здани ра диден, ина бар ина здани калон да ку, унам майдаки шайма ҳай. Амура ман харидагиам. Унамра ман харидагиам, намиҷан ҳам бачаҳо квартирашон мешинонам, пули ҳам квартираям во барои ман басай. Уна диден здани ра, ина ман рӯ парои ҳами зданиам. Инҷа ман бачаҳоро хабар гирифтам. Зурум ҳамин қадар расид, амура харидам. Бачаҳако аз шиштаги ҳамҷа квартира мешинанд, бародаро. Ана ман гоҳ-гоҳ миёму мерам, миёму мерам. Оши шавад. Худо додаям, бародаро, худо додаям. Худо ки додай, ино хаям хеле мекунам, чикор кунам? Бобои лангаре, ҳама худо тияги намеяки ки сағире ки, туғри меака. Мегим худо тия намеяки ки сағире ки. Ҳоли як ҷои дига де як доми дига сохтаестам. Ҳоли насиб бошад, ҷа бирам нишон метам. Ӯ доми нава, ҷа бирам насиб бошад, ӯ доми нава нишон метам, бачаҳо. Ана як доми ҷа ҷои дига дам, як дом сохтаестам, як 10 этажа аюш. Ҳисоби шумо худо додаям, алҳамдулиллоҳ, худоро шукр. Худоро ҳазорон бор шукр. Дар ҳаққи шумо дар намозаком дуо мекунам. Худоро шукр. Зинда бошем, бародаро. Аз души гап то надорам. Ана ифтор шидестай. Ман ҳам яду кор дорам, кор ман мебинам, мебрам. Хай иншоалло чӣ кардам, бо мебрам. Инҷа кадом метро ҳай? Метро Шолковский. Бародаро, метро Шолковский. На метро Шолковский бромадан. Ин ҳамиҷа. Ми комит ки ман дар кор тонам, ин ҳами доми ма ҳай. Ин шахси ай хидма, ин ҳами бай надиден, ина. Шахси ай хидма, бародаро. Ин ҳамира. 92 миллион гирифтагишам, хай доми кӯҳнаи мешава созай. Оля таргаи хеле калон ки ҳестам, иншоалло оли ишонтон метам. Доми замонавӣ. Доми замонавӣ ки ҳестам, иншоалло ишонтон метам. Худо нигаҳбонтон бошад, бародарои азиз. Хоб, майли, лангари. Барамони худо боша, ака.